салому алейкум ба кулли тамошобинони канали мактаби блогерӣ ва ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодааст. Дӯсто, мо дар видеои имрӯзамон ба шумо нишон медиҳем ки чӣ хел сурат монед дар болои видеоҳои хитон, яъне ки ҳар як видеои дабавид мекунед чӣ хел видеода боз сурат монед, яъне ки коврик. бисёриҳо коврик мегӯянд ва мумкин шумо надонед, баъзеҳое ки нав сар мекунед яъне блогерира сурати болои видеотона. ҳозир ма ба через записи экран нишон медем ки шумо чӣ хел суратотона дар болои видео монед. дӯсто, шумо барои дабавид кардани сурат интихоб мекунед творческий студия, яъне ки осон барои шуморо осон шава ки дабавид кунед сурата дар болои видеотон. интихоб мекунед творческий студия ва видеои охирони шумо, яъне ки ҳозир мо дабавид кардани видео дар ютуб роҳи осонқатӣ амира нав дабавид кардем. интихоб мекунем видеора ва ина бар ютуб нетага сета нуқтача ва сурати қаламчара зер мекунем. бо дариҷа буромадаги ина сурати қалам бо қалама зер мекунем ва иҷа свой значок метунем ки ай видеои хитон масалан ягон суратча монен ё ки дизайн дорен, интихоб мекунем свой дизайн ва иҷа мебирад чанд сурати шумо сурате ки шумо бояд барои ҳамин видеора тайёр карда боша. ина мо тайёр кардем ана ҳамин видеора, яъне ки ҳамин сурата ва интихоб кардем ҳамин сурата ина мемонем. вақте ки интихоб карди интихоб мекунӣ, яъне неҷа знаки вибират насага зер мекунӣ вибират ва алакай сурати шумо дар видеои шумо яъне ки монда шуд. ба дариҷа боз зер мекунен сахранид. ана ҳамин қадар кор дорад дӯсто, яъне ки шумо тонистен дар видеотон сурат монда ва мебураем мебинем ки сурати мо яъне ки видеои мо алакай сурат дора ё не. мекунем назад ва чуноне ки диден ина дабавид кардани видео, яъне ки уже алакай дар болои видеои мо сурат пайдо шид. и бовар дорам ки роҳи осоне барои шумо. ана ҳамин қадар кор дора, яъне ки дабавид кардани сурат дар видео дар канали ютуб. ва чуноне ки диден дӯсто, ягон мушкиле надора ва ягон қиниям надора, яъне ки роҳи осоне ки шумо дабавид мекунед суратҳои хитона дар болои видеоҳое ки шумо мепартоед дар каналтон. ва бародаро, касое ки ҳар хел савол метан дар комментария ва мехоҳанд ки ҷавоб гирам, бародаро ма ҳатман ваъда додам ки 24 соат иншоаллоҳ кӯшиш мекунам ки яъне ки ба ҳар як саволи шумо ҷавоб битам бародаро. ва ба ҳамин хотир ма саволора тарзе кардаистам ҷавоб метам. масалан ки ин агар ҳозир ма як видео кунам, шумо бисёр баъзиётон масалан савол метавед ки чӣ хел дабавид кардани видео ё ки дабавид кардани сурат дар коврик, яъне ки болои видео ва дигар саволҳо. ма ана ҳамин видеоҳоро асобина ба саволҳои шумо монанд кардаистам, яъне ки ҳамин савол омада метен вақте ки шумо дуромаден дар плейлисти канал, яъне ки видеоҳои канала тамошо кунед ва ана ҳамун саволи хитонда монанди саволе ки шумо метен ҳамин видео ба номи ана ҳамун саволи шумо боша ва шумо тамошо карда яъне ки ба саволи хитон ҷавоб гиред. ва ба ҳамин хотир мо ҳар як видеое ки мекунем ай саволои шумо гирифта мо видео мекунем. иншоаллоҳ ки дар оянда боз ҳам чӣ гуна саволе ки шумо дорем ва мо боз видеоҳомона ба номи ана ҳамон хел саволои шумо мекунем, яъне ки чӣ хел дабавид кардани видео, чӣ хел коврик сохтан, чӣ хел подписчик ҷамъ кардан ва дигар тамом мушкилиҳое ки масалан шумо доред мехоҳед ки ҳал кунед каналотонда. ва ба ҳамин хотир бародаро, чуноне ки шумо дидаистед, мо рӯз ба рӯз мо кӯшиш кардаистем ки яъне ки ба шуморо дастгирӣ кунем ва то ҳадди имкон бародаро ма хидма ростига профессионал намегирам, ба хотире ки ман чӣ қадаре медонам ва чӣ қадаре ки метонам шумода дастгирӣ мекунам. ва дӯсто, ба кадоме шуморо дар кор мешавам, масалан ина михел менависам подписаться, чӣ хел подписаться мекунед ё ки тарзи масалан логотипе ки инстаграм мемуне ё дигар намуд ҳамин чизое ки лайк дигар ва ҳамин хел, яъне ки зелёни фондода масалан меша барои хиромид кардан ва ҳамин чизо мода бисёре. агар шумода тамоми шумода масалан дастрас кардан хоҳ, яъне ки дар кор шавад дӯсто, ва мо ҳатман навистен ина инстаграм мо мебура, яъне ки ними инстаграм мо мешава мода нависен, мо ҳатман ба шумо равон мекунем дӯсто. ва кадом нафарое ки кор мекунанд ба кинемастер
دوستو ما کینماستر داریم یعنی که وزلامت کردگی هم اگر روزی امو کینماستر سیلکش دا یعنی که اپیسانی مانم که بگم که شما بگیرین ولی متاسفانه اگر شما سکچت کنین ای اپ استورس یعنی که پلی مارکت بایو همش دبولشون در یک طرفشون مثلا میبره کینماستر و همین خاطر ما уже وزلامت کردگیم و تمام این استریکوش توغریم و اگر که شما در همین چیز لازم باشه برادر اومد نویسین ما حتما با شما رو وزلامت کردگیش روی میکنم و شما میتونید که در منتجتون دوام دادم گیری یعنی که منتج کنیم به طریق کینماستر یعنی که نوشتگی کینماستر. و دوستو انا همین بعد ویدیو امروزه ما انتظار میشیم ویدیوهای دیگری را برادرو و چه خیلی که ما گفتم سوال داشته باشه مرحمت دوستو ما تا حد امکان میتونم شما دستگیری کنم. و در چیزیم رتنی